салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷӣ. дар навори имрӯзаи мо сар мешавад қулинои мо акажон ҳар хеле як нархи навори қулина вобаста сифати качестваш мешавад. абришимои туркӣ ман ҳам херафтагӣ ҳамаями абришимеш ман ай хел ҳастай бу хайтеко ҳастай ҳозиразамон евростил ҳастай мақсад ёам иҷа ҳастай ака ҳар хеле 3/4 ҳастай 5/3 ҳастай 6/3 ҳастай ман ай ҳастай ака фирмаи бақувват ами ҳози Тоҷикистонда беҳад ниҳоят мизоҷон бисёр мегиранд неёра склад монда дарошкон беҳад бисёранд склад ба складам иҷа обтоби яйда мақсад акажон обтои дорем. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. тамошобинон азиз на суроғаи мо шаҳри Душанбе рӯ парӯи бозори Султони Кабир магазини Осия номерои мо ҳастанд. иҷа номерои мо ба шумо мерасонем ки номерои мо 93 140 0065 номери дигармон боша 501 10 0065. салом алейкум ака. нархи қулиноро як гам мезанед ака. алейкум ассалом акажон. сар мешавад қулинои мо акажон ҳар хеле як нархи навори қулина вобаста ай сифати качестваш мешавад. ина дорем иҷа нархҳои қулин ки ина ҳами сар мешаванд 1500 сомон Туркия сифатҳои нағзан ака мақсад шута истифодашон мебари ягон чишон намешавад. инаи қатъи просто и сирқшай и карешниш 1500 сомон вобаста ай размершай чанд ба чанде бихоҳӣ ҳастай баъд ман иншам ҳамин намуд марка ҳастай ака а ин ёш бошанд ака ёш 2500 сомон шолк абришимои туркӣ ман ҳам херафтагӣ ҳамаями абришимеш мана ҳамаи светш ҳастай ҳамаи размерш ҳам ҳастай вобаста аймус размерш мекунам ё дора 2.5 ба 3.5 3/4 3/5 3/6 ай дарушка саркарагӣ ҳамаи размерҳо ҳаст. ман ай хел ҳастай бу хайтеко ҳастай ҳозиразамон евростил ҳастай мақсад ёам ё ҳастай 2500 сомон 3/4 бо арзон мекунем ҳо 3/4 дора ё ҳамин чизое ки мебинем мақсад ҳамаи размер ҳастай да ака чанд ба чанд размере дар корай мақсад мо тайёр мекунем баъд заводам ҳастай тайёр мекуна ҳамун размер дастрас мекунем. ман ин намудаш ҳастай хайтек и камтар буд сифатш бо нақстара нисбати иё и бо нақшам камтар фарқ мекуна и 4200 сом баъд ман ай хел эрониё дорем 6000 5000 3500 дорем вобаста айму сифати айму шонаш мекуна ака ман ай ёш ҳастай ин ёш туркӣ хайтеки туркӣ 2600 сомон ишам ҳастай и 2500 хайтеки туркӣ баъд ман ёш ҳастай эрон ҳастай и 4500 5000 8000 мақсад ки вобаста айму шонашай шонаш ки мақсад и ҳастай 1400 дора 1000 дора я 700 шонага дора хелиян баъд ман ин ҳастай сифати хубиш ман ёан 8500 сомон мақсад 4/3 мешавад зуриш ҳамия ё ҳамаи размер доранд 4/3 8500 сомон ман ё мешаванд сифати зур ҳамия баъд хайтеки белгиски дорем ман инаму пахтаи тоза ҳастанд инамидата пахтаи тоза ҳастанд ё 7500 сомон мешаванд 3/4 ман хел бо эрониё ҳастай ё эрониё сифатошо нақстаранд 8000 9000 вобаста ай шонаш мешавад баъд размерои калоншам ҳастай ман ҳамиё ҳамаш эронанд то инами серия размерои чанд иҷа ҳастай ака ҳар хела 3/4 ҳастай 5/3 ҳастай 6/3 ҳастай нархи мақсад ҳози ма просто 3/4 ша гуфтаистам шумора 3/4 8000 сомон мешавад ман абад хайтекои туркӣ ҳастай ин хайтекои туркӣ Тоҷикистон мебаровардагианда ё бо лимени сифатошу состарам ҳастана бо сифати пастарам доранд ака и сифатиш ҳастай 3/4 ҳастай 2500 сомон бо доставка дорем бо арзон мешаванда хонада ҳамин шаҳрда
маънаиш ҳам ҳаста инам ё туркиян турки тоҷикистон турко мақсад ҳамиҷа мебуроно баъд не ҳаста турки тоза мақсад прамояй туркия омадагияй и 2700 сомон мешава мақсад 200 сомон разница мекуна мана турки тоҷикистон нестан ё ай туркиян чон омадагияка ина баъд хайтекой мана хел хайтекой чӣ дорем ака хайтекой эронӣ дорем 7,5-8,000 мана хел версачи нодурумбудагиам ҳаста мана ёрам ҳаст ана баъд бо дорем акаҷон хел шолкҳо уҷа вай кардем нишон додему уже нархоирам гуфтем шолк аст 3,500 3/4 бо арзон мешаванд мана ишам ҳаста хайтек аст 2400 сомон ишам ҳаста иш 1,500 сомон хайтек мана лави лавбудагӣ баъд ана хайтеко ҳастан акаҷон ё мана иш ҳастай тоҷики 1600 сомон тоҷикистон бировардаст хайтеки нав мана иш ҳастай 2,500 ака сери свет ҳамаи размер дорад 4/5 3/5 чӣ хели размери хонаҳо бошанд барои навастройкаҳо бисёр мегиранд яра ҳастай мана иш хайтеки турки тоза ака 2700 сомон бештар камера кунем бинан ма мизоҷон баъд мана иш ҳам ҳастай аиш тоҷикия ёш ҳастай ака 2,500 мана иш ҳастай 3000 инеш ҳастай ака 2700 сомон 3/4 ана хел шахмат ҳастай 2400 сом бо арзон мешаванд хайтек барои зал калидор кухни пухни ҳам ҳастай мана иш ҳам ҳастай ака ина меёрам версачи хайтекои нава нархушон ҳастанд яка нархушон ина мақсад ҳами хайтеки нав ин нав омадагия версачи 2700 сомон ака мана иш ҳастай хайтеки турецки ака 3000 сомон мана садбаргои гулои зинда дорада мақсад ака мана ҳастай ака фирмаи бақувват амиҳози тоҷикистонда беҳад ниҳоят мизоҷон бисёр мегиранд неёра зуран сифатошун нағзанд вай гирем стилои тоҷики гулдор мана иш ҳастай ака 2600 сомон инамё ҳамаш мақсад як фирма як чизан 2600 сомон бо арзон мекунем ака харидори аниқ биё баъд неи намуда ҳастай ака неи намуда ҳастай гулои савмесния задагишем гулои туркия эронияи просто турко бировардастиян савмесния туркияви эрон мане дизайнери эрония акаҷон баъд аи свет бо светҳои бардовиш ҳастай кабуд ҳастай ака мана хел кабуд свет кабудша нишон диҳен ҳастай хонаҳое ки абоиш кабутай ягон хонаҳоиш бирӯзовияй мақсад мекушоя хонара баъд мана хел абрешими тоза ҳастай абрешим ҳастай 4300 сомон мана абрешим мана иш ҳастай ака 3000 абрешим хай баъди ҷа ҳастай бо нами турко тоҷикистон бироварда истодиян ина аи ҳастай акаҷон ё 1,500 сомон 3/4 мана 1,500 сомон бо хай савдо мекунем бо гам мезанем сифатшам хубтара ака мана сифаташ нағзи беҳтара барои истифода бурдан бо хела ина ака айне намудо ҳастай ака инеш прамоя туркия омадагия 4300 сомон ғавс исфаҳон ном доранд ё зуранбо ёш ҳастай акаҷон 1,500 ёрам туркиям просто мана сифатошон камтар фарқ мекардаги мана эра ҳастай эронӣ диюм сорт шака эрон просто турко бировардаистиян ҳозир эронӣ ҳастай эронӣ 4500 сомон ҳами чӣ хеле ки эрон бироварда насқаш ҳами ҳаму хелайда мақсад гулаш ҳамаи сифати качестваш просто дизайнерш чиш дига сифатиш камтар мана ин амудаш ҳастай 1,500 сомон ина иш ҳастай и бо камтар масала лаву шамела дора кожа дора иш 2300 сомон бо арзон мешава туркиян мана я ҳастай акаҷон 1,500 сомон иш ҳастай 2300 сомон бо арзон мешаванд иш ҳам ҳастай 1,500 иш ҳам ҳастай 2,500 бо мана ин амудо ҳастай 850 сомон акаҷон и бо сифатш пастарай камтар барои истифода бурданам хела сифатшам бо долга меравам мақсад ака иш ҳастай 800 сомон инеш ҳастай 1,500 сомон мана иш ҳам ҳастай 800 сомон сифатошу фарқ мекунанд нисбати ба ёшонда мақсад баъд не хел белгиски ҳастай акаҷон
7000 сомон хайтек саб сафед мақсад ки гулои зинда дора. баъд айне трафикаи эронӣ дорем 9500 сомон. Ман хелкин дастат пашмушда мақсад поник бай мешад ғавси хеле барои спальня. Аиш ҳастай 2300 сомон, аиш ҳастай 3000 сомон. Шолк абрешим ҳамёрам беҳад қулни хубан шута истифода мебари. Ягон падмад ягон мақсад ки дигаргунӣ намешавад. Свечам разница намекунад. Ман свечам ҳаста яка сурх. Аммо ҳамин намудаи 3000 бо арзон мекунем хай. баъд ёш дубасе анакаҷон. Дубасе барои спальни, барои чӣ мегиранд? Бо спальни мегиранд, барои хол мегиранд. ё намуд ё ҳастанд 2000, 1500. ҳами хеле абрешиманда, сифатошон фарқ намекунанд. Ҳами нисбати боло будагиё дидем, сифатшам хубай, беҳтаран ҳака. Мақсад гарантӣ доранд. Барин ягон сифаташ безеб шид, ҳами насӯзоненаш ягон чи хати, ягон чишон иншааллоҳ ки намешава ҳакаҷон. Ман ин намудошам ҳастам. Дарошка склад монда, дарошкаон беҳад бисёранд. Склад баъд складам уҷа оптовияда мақсад ҳакаҷон. Оптовӣ дорем. Уҷа хитон ҳозир рафтем диден ака камера карем уҷа ҳастай. Уҷа оптовиш калона. Инҷа просто барои клиентон дидан айда мақсад вибршан кардан. Баъд ҳар хел размер бон уҷа ҳастай склад монда. рафтем ака суроғатон аввай номеротон манзилатон ака. тамошобинон азиз, на суроғаи мо шаҳри Душанбе рӯ парӯи бозори Султони Кабир, магазини Осия. номерои мо ҳастанд. инҷа номерои мо ба шумо мерасонем ки номерои мо 93 140 00 65. номери дигармон боша 501 10 00 65. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.